Салом, тамошобинони азиз. 3 июл, тобистонам қариб тамом шуд, як моҳи дигаш монд. Ва чӣ хеле ки касе дар эфири динангӣ буд, медонам, ҳама чизои телефоном гум шудагӣ, перная вечеринкара намебинед. Ҳама удалить шид, ҳама даньём, ҳама документы, аудио, ҳама чи, короче. Ва ин инҷа мумкин ки айдина то ирӯзам 2 кило хароб шуда бошад. Ята конфетаи идона, 4 дона охиронаш монда, яташ ҳаминҷа хӯрда, қати шумо 3 минут суҳбат мекунем. Ва як хоҳиш дорум ай шумо, азбаски видео нест, полностью ҳами 3-4 рӯза ки видео карда будам, ҳамааш удалить шудагия. Бой ҳама жалко, медонед чи, тамошобино, инаи аввалишда пайдо мешуд ку таҷмама, бо охириш дар хеле як музыка дошт ку, ана вай ҳамаам, короче, удалить шудагия. Намедонам, агар ҳама одами сохтагӣ дар телефонош набоша ё ки дар компютерша, ман намедонам дар куҷо даже заказ карда будам. Бисёртар барои ҳавайо, барои документҳо. Ана бо чӣ гуфтаниям, хулоса гуфтам, видео неста ирӯз. Анҷа тарзи ҳане кардан чӣ хел буд, аёдум буромада, дар душ чӣ меандохтӣ, бо баъд хел дастот мекардӣ ку, дастот зард мешид, нохунот. Анҷа омадам, дар фикрам ҳами ҳане заду. Баъд, тамошобинои азиз, ҳозир як влог мемонам, тамошо кунед, чӣ хел влоги приятный, ая зани тоҷик, духтари тоҷик, точнее, ай Москва. Ва илтимос мекунам, ки дар каналаш подписаться кунед, каналаш интересный, духтаро. Ана полный влогша мемонам, тамошо кунед, ссылкаша мемонам, дроe подписаться кунед. Ай номи канали ма салом гӯве, дар ҳамин гуфти одамо давраи ҳассос дастгирӣ кунед. Хеле ки мегӯянд, дастгирии шумо пешравии мо, ин ҳақиқатайда, дастгирии шумо пешравии мо, дига ягон чиз зиёдчӣ нест. Шумо дастгирӣ мекунед, подписаться мекунед, мо хурсанд мешем, пули рекламара ҳалол мекунем. Дига ҳама қад, тамошобино, дига чӣ бугум, на видеоа, на хуши видео куния, тамоман вообще настроения нестай. Чӣ бугум, ак ҳеч, короче, донаҳои ҳане биромадаи. Хулоса, тамошобиноз, влоги ами дугонаи мара тамошо кунед, ҳатман подписаться кунед, айнои ма салом буге ва боқӣ сеҳатманду сарбаланд бошед. Ссылкаш дар комментария мемонам, чақ мезанем, медрои, подписаться мекунед, дига шумо ҳичи намерава. Ақаллан 100 кас подписаться кунед. Ҳама да хайр. Чӣ дар болои сари ма истодӣ? Ҳамнале интересно набоша ҳичи. Хай, подписчико, то боздид. Тамошобино, аёдум биромада бугум, дар канали духтар кулинария, влог, обзори ягон чи мехаридагиш, умуман интересная каналош. Ана ҳозир як влогша мемонам, тамошо кунем, баъд обязательно бидрои подписаться кунем, фаромӯш накунем. Ман медурам комментариёра ҳаматона, ая лайк мемонам, мепурам, касе дар ҳами духтарак подписаться карда бошад. Духтаро, ина номи каналаш Асия Лайф Влог, инами каналшай. Чӣ хеле ки бо сеюм бор гуфтестам, ссылкаша дар комментария мемонам, закрепить мекунам. Всем салам алейкум. Доброе утро. Всем добро пожаловать на мой канал. Сейчас 8 часов утра. Вот я иду на рынок Садовод. Мне нужно поймать транспорт и поехать. Еще мне нужно встретиться с подругой. Возможно, мы будем делать ламинирование брови. Я потом в конце видео или поставлю видео, как мы это сделали. Оставайтесь со мной. На рынке очень много людей. Вот мы решили покушать, пообедать. Также я взяла себе такой чехол для телефона. Очень красивый. За 200 рублей. Девочки, вот купила себе такую сумочку. Давно хотела себе купить такую, вот наконец-то нашла. Осталось купить только кофточку и все. Надеюсь, на... Девочки, наконец-то нашла себе такую рубашку. Она и летняя, и осенняя. Дома открою, потом покажу вам. Мне очень понравилось. Цвет красивый. Уже вышли из рынка, едем домой. В конце видео я еще покажу свои покупки. Мне еще нужно зайти в торговый центр, кое-что купить. Поблизости в торговом центре. Сейчас мне нужно зайти туда. Можно? Пожалуйста. Внизу. Ага, спасибо. Вот я сейчас зайду. Там мне нужно купить пудру. Смотрю, если там. Купила вот эту пудру, она была со скидкой 799 рублей, пупа, и плюс мне дали вот такой подарочек, это бальзам. Думаю, на сегодня хватит покупок. А вот мои покупочки. Сумку я купила, кроссовки, такую кепку я давно хотела купить, наконец-то нашла, и моя кофточка. Вот. Спасибо вам за ваше внимание.